ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. санаи 1 феврали соли равон дар толори колония мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент нишасти матбуотии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода оид ба ҷамъбасти рушди иҷтимоиву иқтисодии Панҷакент дар соли 2021 ва нақшаи вазифаҳо барои соли 2022 баргузор гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. санаи 1 феврали соли 2022 нишасти матбуоти раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо намояндагони воситаҳои ахбори омма оид ба ҷанбасти рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳри Панҷакент дар соли 2021 ва нақшаи вазифаҳо барои соли 2022 баргузор гардид. дар оғози нишасти матбуотӣ ба намояндагони воситаҳои ахбори омма матолиби иттилоотӣ тақдим гардида, ҳамзамон тавассути мониторинг маълумотҳои иловагӣ пешниҳод шуд. дар нишасти матбуотӣ намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Соғд, муовини сардори раёсати агентии меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Соғд Абдуразоқов Абдурайҳон, муовини раиси шаҳри Панҷакент Шавкат Бобозода, мудирони шӯъбаю бахшҳои дастгоҳи раиси шаҳр, роҳбарони воҳидҳои сохторӣ мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва дигар масъулин ширкат варзиданд. дар оғози нишасти матбуотӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар бораи ҷанбасти рушди иқтисодӣ ва иҷтимоии шаҳри Панҷакент дар соли 2021 маълумот дода, рушди соҳаҳои гуногунро бо далилу рақамҳои мушаххас шарҳу изоҳ дод. бо мақсади татбиқи сиёсати созандаи ҳукумати мамлакат ҷиҳати иҷрои стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030, барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Панҷакент барои солҳои 2021-2025 бо фарогирии 118 лоиҳаи афзалиятнок ба маблағи 1,9 миллиард сомонӣ татбиқ шуда истодааст ва дар доираи барномаи мазкур ба маблағи 121,1 миллион сомони лоиҳаҳо дар давраи ҳисоботӣ ба иҷро расид. дар давраи ҳисоботӣ қисми даромади буҷети давлатии шаҳри Панҷакент бо назардошти андози иҷтимоии ғайрибуҷетӣ ба ҷои 591,8 миллион сомонӣ пешбинишуда 675,7 миллион сомонӣ иҷро гардид, ки нисбат ба нақша 83,9 миллион сомонӣ зиёд мебошад. дар соли 2021 ба иқтисодиёти шаҳри Панҷакент 242,6 миллион сомонӣ сармоя, аз ҷумла 39,7 миллион сомонӣ сармояи мустақим ҷалб гардидааст, ки 7,2 маротиба нисбат ба ҳамин давраи соли 2020 зиёд мебошад. муҳтарам намояндагони васоити ахбори омма, саноатчиёни шаҳри Панҷакент баҳри амалӣ намудани ҳадафи чороми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат якдилона заҳмат кашида, бо фармони президенти мамлакат эълон гардидани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноатро ниҳоят хуш пазируфтанд ва дар давраи ҳисоботӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатиро ба 4,9 миллиард сомонӣ расониданд. дар давраи ҳисоботӣ дар шаҳри Панҷакент 19 адад корхонаҳои саноатӣ фаъолият намуданд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2020 3 адад зиёд мебошанд. дар ин давра 14 коргоҳи хурди истеҳсолӣ бо 123 адад ҷойҳои нави корӣ таъсис дода шуда, шумораи кормандон дар бахши саноат ба 3171 нафар расонида шуд. ҳамзамон
дар ин давра 307 ҷойҳои нави корӣ ташкил гардида дар маҷмӯъ 51100 нафар бо шуғл фаро гирифта шуданд ки музди миёнаи маош ба 2080 сомонӣ расонда шуд ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2020 463 сомонӣ зиёд мебошад. бо мақсади саҳмгузорӣ дар таъмини амнияти озуқаворӣ кишовардони шаҳри Панҷакент аҳлона заҳмат кашиданд ки дар натиҷа ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишовардӣ дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ ба 1.3 миллиард сомонӣ расонида шуд. мардуми шарифи Панҷакенти бостонӣ ҷиҳати ворид гардидани 5 мавзеи мероси таърихиву фарҳангии шаҳри Панҷакент аз ҷумла Панҷакенти қадим, шаҳраки Санҷаршоҳ, мақбараи хоҷа Муҳаммади Башоро, қалъаи Тали Хамтуда ва низоми обёрии тухсанкорез ба рӯйхати муқаддамоти ЮНЕСКО илҳоми тоза гирифта дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ танҳо дар соли 2021 дар ҷамоатҳои деҳот зиёда аз 30 иншоот аз ҷумла 2 маркази савдо, 3 пули мошингузар, 2 бунгоҳи тиббӣ, 2 маркази хизматрасонӣ, 3 меҳмонхонаи сайёҳӣ, 6 нуқтаи хати оби нӯшокӣ барои зиёда аз 20 000 нафар, зиёда аз 5.2 километр роҳҳо мунфарш ва ба масофаи 24 километр роҳҳои деҳот аз навсозӣ ва 15 иншооти гуногунро сохта ба истифода супориданд. сипас ба саволу дархост ва пешниҳодоти намояндагони воситаҳои ахбори умма дар бораи роҳу усулҳои ҷамъоварӣ андоз, дастгирӣ, соҳибкорӣ, роҳ надодан ба ҷалби сармояи соҳибкорони Панҷакент дар дигар минтақаҳои кишвар, иҳёи корхонаҳои саноатӣ, ташкили дуову фотиҳаи фавтидагон дар оромгоҳҳои шаҳри Панҷакент, таъмин меъёри нафақаҳо, иловапулиҳо ва ҳамзамон аз рӯи собиқаи корӣ тибқи нафақаи суғуртавӣ муайян кардани нафақаи шаҳрвандон, бунёди корхонаҳои нави саноатӣ, нерӯгоҳҳои барқии обӣ дар руди Зарафшон бо кӯмаки ҷумҳурии Ӯзбекистон, сохтмони хати роҳи оҳанӣ Самарқанд Панҷакент, бунёди бинои маркази адлия, аз кор рафтани табибон, қабули коргарону мутахассисони маҳаллӣ ҳамчун коргарони кироя дар корхонаи муштараки Зарафшон, мушкилоти ҷудо намудани қитъаи замин барои сохтмони мактаб дар деҳаи Косатарош, санҷишҳои бемавриди субъектҳои хоҷагидор, савдои кӯчагӣ дар назди бозори марказии шаҳри Панҷакент, омода намудани энциклопедияи шаҳри Панҷакент, таъсиси минтақаи озоди иқтисодӣ ва ё саноатӣ, таъмири мадрасаи олимдодхоҳ, бо ҷои кор таъмин намудани хаткардагони коллеҷи омӯзгорӣ, ҳалли мушкилоти сокинони деҳаи хумгарони ҷамоати деҳоти Косатарош вобаста ба таъсири полоишгоҳи корхонаи муштараки Зарафшон, бунёди фурудгоҳи нав, чароғонкунӣ гузаргоҳи сарҳадии Сарас ва дигар масъалаҳои матраҳшуда, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода, муовини директори генералии корхонаи муштараки Зарафшон Ҳаким Ашуров, сардори маркази минтақавӣ ба ҳисобгирии инфиродии агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа дар шаҳри Панҷакент Амирой Мирзоева, мудири шӯъбаи маориф Шоҳида Мукаммалзода, сардухтури беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент Раъно Абдуллоева, ҷонишини сарвари коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакент Холмуҳаммад Кӯчов ва дигарон ҷавобҳои мушаххас дода, вобаста ба ҳамаи ҷавобҳои матраҳшуда раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода андешаву мулоҳизоти иловагии хешро арзёбӣ кард. дар нишасти матбуотӣ муассиси нашрияи Фараш, роҳбари маркази таҳқиқоти журналистии ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзноманигори шинохта Хуршиди Атовулло низ дар бораи беҳтар намудани фазои иттилоотии шаҳри Панҷакент андешаву мулоҳизоти хишро баён кард. ӯ изҳор намуд, ки солҳои охир бештар дар
шабакаҳои иҷтимоӣ оид ба шаҳру деҳоти Панҷакен хабару гузоришҳои гуногун ва беасос ба нашр ҳам мерасанд. беҳтар мешуд ки дар назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен хадамоти матбуотӣ таъсис дода шавад ва тавассути он асосан хабару гузоришҳо ба расонаҳо пешниҳод гардад. дар хотимаи нишасти матбуотӣ раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода бори дигар ба нақши рӯзноманигорон дар рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳри Панҷакен баҳои баланд дода, кормандони воситаҳои ахбори оммаро шарикони боэътимоди мақомоти давлатӣ маънӣ дод кард ва ҳамзамон хотираи шодравон рӯзноманигори шинохта Яздонқул Мавлоновро ба некӣ ёд кард ва таъкид намуд ки кормандони воситаҳои ахбори омма дар таъмини дастуру супоришҳо, барномаҳо, паёми пешвои муаззами миллат муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ва омодагӣ ба 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар паҳлӯи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен қарор гирифта бо як саҳми созанда ва эҷодкорона мусоидат менамоянд. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен рӯзноманигоронро, намояндагони васоити ахбори оммаро шарики боэътимоди худ ҳисоб мекунад. Яздонқул Мавлонов беҳтарин инсоно мо ба шумо аз даст додем. нафароне ки вуҷудашро барои ҳамин беҳбудии соҳаи рӯзноманигорӣ бахшидаги аст. Ки мегуфт ки Яздонқул Мавлонов манеги нишаст муткатимо нест? Ки мегуфт ҳамин? биён ҳамдигарро ҳурмат кунем, якҷоя обод кунем шаҳрона. дари отоқи кории раиси шаҳр барои тамоми рӯзноманигорон кушодагӣ аст. ман ҳамон вақтам гуфтам, имрӯз ҳам мегӯям, ман шумоя ҳамчун шарики боэътимоди давлат ҳисоб мекунам, мақомот ҳисоб мекунам. мо мехоҳем дар якҷоя бо шумо мушкилот ҳал кунем, Панҷакента обод кунем. бо мақсади пешгирӣ аз бемориҳои сироятии коронавирус аз тарафи муассисаҳои табобатӣ кадом тадбирҳои мушаххас андешида мешаванд? ба ин суол гузориши дигари барнома посух мегӯяд. бо мақсади пешгирӣ аз намудҳои гуногуни бемории сироятии коронавирус аз ҷониби муассисаҳои табобатии шаҳри Панҷакен тадбирҳои мушаххас андешида мешаванд. зимни як мизи мудаввар муовини роҳбари шабакаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарии шаҳри Панҷакен Шамсинисо Ғаффорова, табиби оилавӣ Баҳринисо Рашидзода, табиби сироятшинос Ҷонон Тошев дар ин мавзӯъ андешаҳои хешро аз ҷумла чунин арзёбӣ карданд. мувофиқи нақшаи ситоди ноҳиявӣ ва ситоди шабакаи муассисаҳои КАЦ оиди пешгирӣ ва интиқоли бемории сироятии нави коронавирус COVID-19 дар шабакаи муассисаҳои КАЦ чорабиниҳои зерин гузаронида мешаванд. ҳамарӯза аз тарафи 129 бригадае ки дар тамоми муассисаҳои зерсохтор ташкил карда шуданд дар ҳудуди шаҳру ноҳия гардиши хонагӣ ташкил карда шудааст ки табибони оилавӣ ва ҳамшираҳои оилавӣ хона ба хона гардиш карда беморонро дарёфт мекунанд. ва аз тарафи 109 бригадаи ваксинатороне ки аз ҳисоби кормандони миёнаи тибби ҳамон муассисаҳои зерсохтор ташкил карда шудааст, мо аҳолии шаҳру деҳотро бо ваксинатсия бар зидди бемории сироятии COVID-19 дар бар мегирем. ба маълумоти шумо мерасонем ки нишонаҳои бемории COVID-19 ин асосан баландшавии ҳарорати бадан, дарди сар, нафастангӣ, сулфаи барзиёд, бемадорӣ, арақкунӣ ба чашм мушоҳида карда мешавад. ҳозир ба саволи шумо ҷавоб додам дар кор ки дар айни ҳол дар шаҳри ноҳияи Панҷакен, деҳоти Панҷакен ин беморӣ ба қайд гирифта нашудааст. чӣ хеле ки гриппи мавсимӣ ё ки зукоми мавсимӣ мегӯянд, аломатҳои баландшавии ҳарорати бадан, хориши гулӯ, сулфакунӣ, атсазанӣ
با همین بیماری در شهر و دهات به نظر رسیده شده. این زمان در بیمارخانه بیماری سرایتی این بیماران بستری مراجعه کردن مردم مراجعه نکردن. امروز شرایط خیلی خوب است، خیلی که به همه معلوم است که تجهیزاتی که به ما وارد شد از وزارت تندرستی، دستگاه‌های اپارات نفسدهی سنی و اپارات‌های اکسیژنراتور حاضر در بیمارخانه سرایتی به ما دسترس هست حاضر. بیمارخانه با 40 کت تعمیم میباشد. اگر شما بعد از 2 هفته گرفتن واکسن بیمار باشید، این با روان کردن واکسن این بیماری شما وابسته نیست. شما ممکن با دیگر بیماری گرفتار شدید و شما می توانید که دوم وایه را بعد از 21 ماه از روی نمودهای واکسن همین خیلی نقشه گذاری کرده شده است گرفته می توانید. البته خودی بیماری کووید با تمام عضوهای بدن تاثیری بد دارد، بخصوص در با سیستم عصب و سیستم عضوهای هاضمه. لیکن بسیار همین خیلی سوال می شود که بعد از گرفتن واکسن همین خیلی تاثیرها هست من دلپرانه میگویم که بعد از گرفتن واکسن با یگان عضو شما تاثیر منفی واکسن نمی شود. واقعا در اکثر کشورهای جهان تا به حال تاثیر و مشکلات بیماری‌های سرایتی باقی مانده، مرگ آدمان نیز به مشاهده می رسد. امید میکنیم که ساکنان شهر و دهات پنجکین در اساس توصیه و مصلحت‌های طبیبان برای پیشگیری از بیماری‌های سرایتی کرونا تدبیرهای ضروری را عملی می‌سازند، خود و اطرافیان را از این بیماری‌ها محافظت می‌کنند. پس از استقبال 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در 14 جماعت دهاتی شهر پنجکند باز کارهای آبادانی با مساعدت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکند وسعت تازه پیدا نموده است. از رفت بنیادکاری ها از جماعت دهاتی موخیان همکاران ما گزارش آماده نمودند. توجه نمایید. در شهر پنجکند با مقصد تکمیل اینفراستراکتور کارهای ساختمانی و آبادانی وسعت دارد. در برابر مرکزی شهر اینچنین در دهات آن نیز از جانب ساکنان با دلگرمی آبادسازی محل ادامه می‌یابد. جماعت دهاتی موقعیان از مرکز شهر در مسافه بیش از 50 کیلومتر جایگیر است. اهالیش باشد بیش از 25,000 نفر را تشکیل می‌دهد. در سال 2021 از طرف صاحبکاران جماعت دهاتی موقعیان در راهی بین جماعت دهاتی موقعیان و راهی و چغنا زیاده از 14 کیلومتر راه با مقیاسی از 10 تا 14 متر وسیع نموده و طریق حشر و پرگی کنفرش نمودیم. این زمان حاضر بین دیها و حدی جماعت رو ساکنان جماعت دهاتی موقعیان هر هفته روز شنبه و یکشنبه حشر کرده راه رو آباد کرده استودند. در جماعت دهاتی موقعیان سال روان با اقدام ساکنان وطن دوست بیش از 30 انشاءات تعیینات گوناگون ساخته مورد استفاده قرار گرفته است. از جمله میدانچه ورزشی ساخته شده، بیمارخانه مرکز جماعت که هنوز سالهای 80 دوران شوروی ساخته شده در حالت ولنگار قرار داشت پر را تعمیر گردید. سالهای زیاد به تعمیر بودیم بیمارخانه، با دستگیری اهل جماعت بعد صاحب کارو ما تعمیر کردیم. اما ماشین یوری تجلی دادن در آینده در نقشه هست که با اوزی تجهیزات لابراتوری تامین کرده شود. بنیاد صنفخانه‌های علاوگی در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقمی 94 و رقمی 8 از جمله انشاءات‌هایی هستند که با تلاش ساکنان محل عملی گشتند. شکر استقلالیت، شکر صلح و ثبات وطنمون، شکر پیشروی ملت، شکر اون میکنیم که چون سرور معارف پرور و عادل داریم. در مؤسسه ما است با دستگیری مردم دیها و صاحبکاران محلی در سال 2017-18 ساخته به استفاده دادن. باز امسال نیت دارن که 7 صنفخانه
нави замонавиро сохта ба истифода диҳанд ва дар нақша ҳаст ки якто толори варзишӣ низ дар муассиса бо дастгирии мардуми деҳа албатта сохта ба истифода диҳанд. айни замон тахту ҳамворнамоии 14 километр роҳи байни деҳа аз дуоба то маркази деҳа ба анҷом расида таъмири роҳҳои байни маҳалҳои деҳот идома доранд. соли гузашта аз тарафи соҳибкорони ҷамоат ва аз тарафи хайрхоҳони деҳаи ғезини поён, деҳаи моғиён, деҳаи пули гирдоб ва деҳаи обборик якчанд пулҳои мошингузар ва одамгузар сохта ба истифода дода шуд ки он дар аз тарафи иstiqomatkuni деҳаи ғезини поён ҳамидов аз ҳисоби маблағи пули ҳаҷаш ки сафари ҳаҷ дошт ҳамонро ба пуррагӣ ва кӯпрӣ ки байни деҳаи ғезини боло ғезини поён сохта ба истифода шуд. чун моғиён дар кӯҳсор ҷойгир аст ба хотири эмин аз офатҳои табиӣ дар атрофи деҳа девори муҳофизавӣ сохта мешавад. деворбандӣ соҳи миёни деҳ барое ки роҳ беҳад танг буд, роҳро тамоми мардум ба ҳашари дастаҷамона баромада ҳамин деворбандиро роҳро васеъ намудем. дар оянда кӯшиш менамоем ки ба мунфарҷкунии роҳҳо ба сохтани боз як қатор иншоотҳои муҳиме ки ба халқ зарур аст сохта ба истифода диҳем. чорпули мошингузари болои дарёи моғиён ки деҳаҳои ғезани боло ғезани поён деҳаи сор ва деҳаи пули гирдобро мепайванданд бо дастгирии сокинони маҳал ва харҷи маблағҳои худи сокинон таъмиру навсозӣ шудаанд. дар иншоотҳои номбаршуда имрӯзҳо беш аз 60 нафар бо ҷойҳои корӣ таъмин гардиданд. имрӯзҳо бошад сохтмони 10 иншоот дар деҳаҳои гуногуни ҷамоат идома дорад. аз ҷумла дар назди бинои маъмурии ҷамоат бо ибтикори шафқатулло ҳазратқулов сохтмони маҷмӯаи хизматрасонӣ иборат аз маркази савдо ва дар таҳхонаи он сардхона барои нигоҳдории меваю сабзавот дар ҳаҷми 400 тонна идома дорад. дар назди 4 муассисаи таълимӣ бунёди синфхонаҳои иловагӣ ва майдончаҳои варзишӣ низ идома дорад. аз ҷумла дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 2 синфхона, мактаби рақами 94 8 синфхонаи иловагӣ ва дар мактаби рақами 64 бошад майдончаи варзишӣ тавассути иқдомҳои дастшамонаи сокинон давом дорад. ёдовар мешавем ки соли равон бо талоши сокинон дар ҳамкорӣ бо муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри Панҷакент 21 километр роҳ пурра тахту ҳамвор ва хумпош гардидааст. дар маркази ҷамоат ҷои мувофиқ барои гузарондани тӯю маросимҳои миллӣ вуҷуд надошт. имрӯзҳо бо азми соҳибкор Воҳид Қурбонов корҳои сохтмонӣ дар маҷмӯаи нави хизматрасонӣ оғоз гардидааст. таъмини аҳолӣ бо оби нӯшокӣ низ дар мадди назар қарор гирифтааст. бо ин мақсад дар 5 деҳаи ҷамоат хати оби нӯшокӣ кашида шуда мушкилоти аҳолӣ бартараф карда шуд. ҳамаи ободкориҳо бо талоши худи сокинони ҷамоат роҳандозӣ гардида умед аст ки дар оянда низ ин ибтикорот идома меёбад. кормандони раёсати агентияи суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа дар шаҳри Панҷакент нисбати вафоти собиқ сардори раёсати суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа Муҳаббат Бобораҷабова андӯҳгин буда ба аҳли оила, хешовандону пайвандонаш ҳамдардӣ баён намуда аз даргоҳи илоҳӣ сабри ҷамил мехоҳанд. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо таъсиятиву сарбаландиро хоҳонем. хайр.